گیر شوهر جان چای گیر. چون میکنی همین چای خولی را؟ همین چای خولی رو چون میکنی؟ کرد درشی را خودم بگو تیز بیارم. دختر جان؟ ای دختر جان. اومدم. بیا خودت بیار. هر روز شما همین وقت ساعت دیر میکنی شما خود. همین آتش بس ایمان میسم جو. این انگور آوردم تا انگورا. ای باشه ای ایمان ایمان همی جای چی خیلی بود که همی کی کارم میره فرمان؟ انگور. با دندو تلر کردم بالا بگذر. نه شما بالا نمیره. بالا بگ بالا بگذر. ببخشید بچه. بشی. کی همی همی جا رای کارم میره یا آدمی ساخت بیوارده نمیره. بگی هم بالا بسم الله که بخور. رحمان. شلاب شلاب نکن. نزن آخه. برای چی میزنی؟ استاد بخورم. خودم در وقت خود خوری شب شب کاری بخور آخه. خودم واری خوردم نکن. یک از نمیفروه یک از نمیفروه. شلاب شلاب میکنیم. چلاب چلاب نکن بچم. دادا جانو درست میگه. چلاب چلاب نکنم دیگه. نه نکن بچم. بعد چلاب چلاب قطعی نخورم اما دیگه. به چلاب چلاب میشه. ما ما دیگه. بگی بگی. اینه به چلاب. ای اوتا اوکی اینا چلاب چلاب نکردم کو. بابا چی زدی مرا؟ اون همون چلاب چلاب کردی او غوتید دریا دم زد. ای سربان آهستران کارام جانم میرود. ای سربان آهستران کارام جانم میرود. این گودکا جزیر کردن ولیکا جزیرای ولیک برو واردنه کی باشه داره تق تق داره. حاضر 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 یک دقیقه یک دقیقه حاضر. بیا بیا علی امینو یک دقیقه یک دقیقه یک دقیقه. سلام. سلام منم بیاین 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 بیاین. سلامتی تو چی؟ رحمت شما نازین تینجی. همسایه جان نمیام سویتی مرا سوز کنی؟ تینجی چه کرده؟ ها تینجی ای شب سویتم سوخته. او همسایه شوهرتون کجا ده؟ همون شوهرتون الکتریکه همون سوز کنه آخی. این یزنته ای شب سویت زده کرخت خواه. نه؟ مردک جا بیا. بیا. لبای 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 زنان جان. گوش کن من از خانه اوچه میرم. کودکا را نگاه کن، اوقاتاشون بده، خانه را خوشرو نگاه کن. مالش. مالی فهمیدی مرا؟ فهمیدم فهمیدم. زنان جان مایل خیر. خوشرو بره خوشرو بیا. رای سفید. بکشم بناز روزه. اوه کسادی. زلفی مشک و رنگم. ندی همزی دستیم با اگر آورم بچنگم سری زلفی او بگیرم لبی او ببوسم با مراد اگر نترسم سری زلفی تو لباشم. السلام علیکم. چه همسایه نست رحمت شما نستی. شکر. خیلی نصیب دا. زندگی دا پسی بلندی. نه ما شما را همین چند سال در همسایگی ده بلندیش اهل دیده فقط پسی نصیب دا. گفتگوی دو شخص رو دیالوگ منومن. اگر راستی گفت من اوسم بلند برآمد گفتم خبر گیرم. سلامت باشین سلامت باشین. میگم که همین شما زنکلانه چی؟ کابین هر دو. نه همسایه من زنکلان دو مولانی دارم. نه نه. اگه این خود گفته هم خود کردیم خوراک پختیم Ба ҳамин одам занкалон мешам. Не, яке одами да занкалон мешам. Не. Гап байни ҳар думон. Не, ака гап байни ҳар думон. Тинҷаи фартук бия. Амир занкалон меган. Ту занкалони. Хай яке форид пушидем. Ҳамин занкалон худут метавӣ. Не, бародар, чӣ дар кора ки як каси дигар ҳами туҳмат кардам. Аввал бародар Исуста нигоҳ кун, баъд гап зан. Ман занкалонда монандам, бародар. Дари ҳамсоягӣ 20 сол шид зиндагӣ дорем, ҳамсоя ма ҳастӣ. Ака ма туро намедонам. Ма туро барвақт медонам ки занкалони ҳамсоя. Не. Занкалон небу. Гап байни ҳар думон. Собун надорӣ? Чун мекунӣ собуна? Ҳами кам тарак либосай ҳавои мешуштум. Беги ку ҳами духовкамо набубин. То кая дар духовкаи ҳамсоя нон мепазем? Я бор боша, ду бор боша, се бор айбай охи. Тамом занакҷон, ғирғир накун. Ино ҳози ҳамашро соз мекунем. Мана, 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 мана. Ба фикрам ки айби теншай занак. Оп. Қас кард. Салом алейкум. Салом. Нағзай созен тинҷе? Шинохти мана? Не, ака. Ман ҳамсоя дар таги шумо зиндагӣ мекунам, дар дуюм ошёна. Ҳа, шумо ҳамсоя хушо. Ҳамсоям. Ҳамсоя тинҷиай? Хока тинҷиай. Ҳа? Хока тинҷиай. Хока тинҷиай. Мефоратам. Ҳамихелӣ? Ҳамхелӣ. Намефора ака, тинҷиай. Ана ира бифаҳм ки мадам намефора. Ҳамун крайники ото маҳкам кини чо мекунам? Ҳамун хони қурбони ҳамсиф ма мегӯм. Вайш буд ё ки уш буд? Дар ёд надорам. Ҳамон вақти майдаак мактабхонӣ омода будум. Бем як кӯя занг бизанем ша. Оз беем бачака пурсем. Кадома? Омадестай ку яки бача. Ҳа, ира? Биё, биё, биё рафт. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Нағзе созен додарҷон. Шумо ай ҳами қишлоқен? Ма? Куҷо рафтеси? Ма мактаб мерам. Мактаб? Номи шумо чи? Номи ман? Номи ман ҳамноми отам. Ҳа, номи ота чиай? Оти ма? Оти ма ҳамноми боби ма. Э, нағз, дар як оила се ном. А ҳар се чӣ ном дорем? Мо ҳар семон? Мо ҳар семон ку ҳамномем. Обаҷум охи. То мерем бозори корвон, то меоем афтоб гарм мешавад. Ҳамин як саат молумол карда меси усмулобо карда. Ҳамин дар давом. Ҳамсоя, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Чӣ ҳамсоя? Янга муло назе. Тинҷе, саломатиё назе. Коро назе. Раҳмат. Як чира суҳбат кунем бахшишдан. Чӣ ака? Раҳмат шумо нағз. Саломатиё назе. Раҳмат, раҳмат шумо нағз. Ҳама тинҷе. Рости гап ҳамин як чира фаҳмидем, зиқ шидем. Тинҷи ҳамсоя? Тинҷи. Охи ӯ ҳамсояи наздика о зади даста шикастӣ. Ҳаками кори хуб накарди ҳамсоя. О чӣ да зади вай ҳамсоямоно даста шикастӣ? Ҳамира гуфтам я оста бифаҳмем чӣ гапай? Рости гап ҳамсоя айби худашид. Чӣ да? Айби худашид. 5 сол пеш, 5 сол пеш марам бегимот гуфта буд. 5 сол пеш? 5 сол пеш. Хай вай 5 сол пеш гуфта будай. О ту вай дина задӣ, даста шикастӣ. О вай 5 сол пеш гуфта будай ко. Нафаҳмидем ака. Гапи туғрӣ, гапи дуруст. Дин ҳамин воқеа рӯй дод. Не дина мо рости гап қати фарзандо янгат зоопарк тамошо рафта будем. Хай. Нав дидум ки бегимот и хел безев будай. Акири Ҷавалӣ! О, Акири Ҷавалӣ! Акири Ҷавалӣ! Лаба? Ассалому алайкум. Ассалом. Отат ҳамҷай? Не, отам нест, акам аст. Ака? Файро кунед ча? Биё ака, биё. Э, салому алайкум. Назе, коро назе. Я чӣ мепурсам мерам? Не, ака биё хона, дурои хона да гап занем, биё. Биё ака, ассалому алайкум. Биё. Вақт нест ака. Вақт нест мерам. Ба ҳазир гап. Вақт нест мерам. Чӣ гап айтӣ? Я чӣ пурсам ака? Марамад ака. Гуфтам ки шумо сигарет мекашед? Сигарет? Не, не ака. Ота чӣ отат? Отам? Не, намекаша ака. Отатам намекаша. Оча чӣ? Оча. Очам? Бародар чи нахоҳад шумо сигарет бикаша? Не. Очатам намекаша? Не охи ака. Хоҳара чи? Хоҳара? Хоҳарам? Ака одам ахмақ мекунад. Не ака намекаша. Тинҷиай. Гуфтум ки чи говотон чи? Говотон сигарет мекашанд? Гов? О кадом гов? Кадом гов сигарет кашида бародар? Говтон сигарет намекаша? Не, не ака. А хай накаша, агар не ман рафтам. Не ака. Охи бес так ман нафаҳмидам. О гова пурсиде сигарет мекаша, нафаҳмидем ака. Охи ҳамо оғлотон сӯхтеса буд? Бирои ҳамо пурсидум. Чӣ? Занак? Э занак. Касима бирор, касима бирор занак ҷон. Оста, оста, оста. Ягон авход аст, авход. Авход биё ки ай гушнагира тинам меларзам. Э аҳсан, офарин. Ҳами занак дорум, мағзи почӣ дорум. Як тайда зани ки ман ин хели занак дига ёфт намешад. Ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Э вой, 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 вой. Анака. Э, э, ассалому алайкум. И кор намекунад ку? Чӣ хел нав дуру шир харидан, чӣ хел кор намекунад? Охай намедонам, ай кӯҳна бозор гирифта, ай ҷо гирифта. Як бор мондем, тамом дига кор накард. Я ҳофиз хондаеса буд, я радио гав задаеса буд, дига кор накард. Кор намекунад. Гӯш кун. Атёрка ҳасте хонда? Ҳаста. Хи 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 хи. Атёркаро биёрам? О, тез биёрам. Оли ибди крадер, як минута соз мекунем ше зиқ нашав. Одам мурда рафтеса ин радиои ҷони одам набуда. Охай ин намурада охи, чанд қи дига бо бубар охи. Шумо чанд сум гирифта шумо? 450 сомонӣ. Дида қимат гирифта кор намекунад. Ё акна бозор гирифта, ҳан шумо ба фикр мота? Не, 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 Султони Кабир ай центри бозор. Ҳамҷа. Ҳозир як дақиқа, ҳами як секунда. Хай хушрӯш кунед одам. Соз мекунем. Ҳами бимонӣ бихонам. Хоб, хоб. Ман бе радио наметонам ота. Ай ҳами шав мурдак ба фикрам. Ҳами гиронш мегирам намеша. Заря дора. Дора. Ҳама чӣ дора кор намекуна. Хай ҳеҷ гап не, оли соз мекунем. Ҳама як бало куне. Ё бисмилла. Е? Э, э, бачам, эй радио созай. Ба чӣ да намехона? Нигоҳ кун, барандаш мурдай.